О, занакҷон. Ҳа. Ман кор меравам, барои бегара ягон чи омода ка, мақсад ай қишлоқ меҳмон меояд. Чӣ хеле меҳмон? Чӣ хеле ягон чӣ тайёр кунам? Ай қишлоқ занг задан, хеш таборо меомадастанд, бародаро, рафиқо меомадастанд, якшаба меҳмон мешаванд. Чӣ коре доштанд ҳамин шаҳрда, ана ҷои хол надошта будастанд. Ба ҳамин хотир занг задан, ки хона дад якшаба меҳмон шем. Занакҷон, ҳамаро омода ка, хуб ка, тайёр ка, ки хеш табор меояд, бо нага, ки хонаи фалонӣ рафтем, меҳмондорӣ мо накард. Ба он ду суми мошиншӯӣ ману фарзандота ба зӯр мехӯронӣ. Боз чӣ хеле меҳмон? Шаҳр пури меҳмонхона. Равам дар ягон меҳмонхона хоб кунам. Инҷа ҷои меҳмонои ту нест. Меҳмон пеҳмон наёрманда. Занакҷон, охи одам гуфта, рафиқ гуфта, хеш табор гуфта мара занг задан. Ҳа, он қадар рӯзои сахте ки аз сар гузарондем, куҷо буданд? Куҷо буданд акаву додарат? Он хешу таборат куҷо буданд? Соҳиби хона ки шудӣ, баъд пайдо шуданд. Пеши ман ягон хешу табор, акаву додар намеёрӣ. Ин хона ба онора меҳмонхона нест. Раванд куҷое ки мераванд. Тамом. Хешу табор. На пайдо шуданд хешу табораш ба мара. Духтарҷон, тинҷӣ буд? Занг задӣ, зуд давида омадам. Аз куҷо тинҷӣ, оча? Аз рӯз ки гирифтам, имрӯз хуб мешавад зиндагӣ, пагоҳ хуб мешавад зиндагӣ. Безор шудам аз ҳамин тоқат кардан. Ҳамсояҳоро бинанд, ҳар рӯз як навгонӣ дар хонаашон. Кӯрпаи нав, қолини нави хонаи маро бинед. Ҳаминам қолин шуд, ҳаминам кӯрпа шуд. Ҳар рӯз навгониҳо дар хонаашон, кондитсионери нав. Ман чӣ? Иро бинед, ҳаминам зиндагӣ, ҳаминам рафтора дар ҳамин солу замон ҳамин қади ки зиндагӣ мекунанд. Халадине ки мардума бинанд, ман як моҳ мешавад дар хонаам гӯшт нест, авқотам гӯшт надорад. Дар хонаи шумо гул мехӯрдам, гул мепӯшидам. Ин чӣ гуна зиндагӣ аст, оча? Шумо маро ба чӣ умиду орзуҳо калон кардед? Тоқат кун, тоқат кун, зиндагӣ хуб мешавад. Чӣ хел тоқат кунам? Духтарҷон, ҷони оча, зиндагӣ пастиву баландӣ дорад. Инсон бояд дар пастиашам тоб биёраду дар баландиашам. Ҷони оча, мана соҳиби хона шудед, мана хонаатонам таъмир кардед зебо. Оҳиста оҳиста ҳамааш мешавад. Зан бояд дар тамоми мушкилӣ, дар тамоми пастию баландӣ бояд дар бари шавҳараш бошад. Хай, кӯшиш карда истодааст, ҳамааш мешавад, ҷон. Чӣ ту аз ин мебароӣ, гумон мекунӣ ба ягон одами хуби дигараш мезанӣ? Равад, ки вай одами дигар меёфтагид, аз инашам бад бошад. Хел накун, духтарҷон, одам сарусема намешавад. Бояд ба ҳама чи одам бояд тоқат кунад, шукрона кунад, фаҳмидӣ? Ба як сум, ду суми маблағи мошиншӯӣ зиндагӣ пеш меравад, оча, дар ҳамин солу замон? Шумо ба як нозу меҳрубонӣ маро калон кардед. Якта дута фарзанд, илоҳим ки панҷта фарзанд бошад. Ман ба хулосае омадам, ки аз ӯ қашшоқи камбағал ҷудо мешавам. Дигар зиндагӣ намекунам бо ӯ. Ҳеҷ чиз нагӯед. Чӣ ту гумон кардӣ, ки вақташ мо зиндагии хуб доштем? Мо ҳам қашшоқона зиндагӣ кардем, мо ҳам азоб кашидем, мо ҳам напӯшидем, нахӯрдем, шуморо калон кардем, шуморо тарбия кардем. Чӣ гумон кардӣ, ки падари ту бойбача буд? Падари ту ҳам як қашшоқ буд. Падаратро пойафзол, меҳрубони пойафзолдӯз мегуфтанд дар қишлоқ. Лекин мо сабр кардем, тоқат кардем. Чӣ мошиншӯй аст гуфта, ту ҳамин қадар пас мезанӣ? Оҳиста оҳиста ҳамаш хуб мешавад. Ту шукрона кун, ки шавҳари ту меҳнати ҳалол мекунад, ту ду фарзандатро ба меҳнати ҳалол мехӯронад. Фаҳмидӣ? Шукрона кардан лозим аст. Занакҷон, о занакҷон! Ҳа, чӣ? Занакҷон, ма чӣ хел? Омадем. Омадам, табуд хирай, занакҷон. Тай дӯстдоштатона харидам. Инама пул ҷамъ кардам, барои та тай дӯстдоштата харидам. Конфетаи дӯстдоштата харидам, ки ту хирсан бошӣ, ту хушбахт бошиву ҳамеша роҳат кунӣ, истироҳат куниву дар рӯзои нав бупӯшӣ, дам бигирӣ. Очам омадагӣ дар хона. А, холам омадагӣ? Ҳо, дар хона. Холаҷон, ая бинам. Ассалому алайкум, холаҷони ман. Ассалому алайкум. Хуш омадед, холаҷон. Ҳазор раҳмат барои омадантон. Ҳамози оилам гуфт, ки омадагем, бовар кардам, хеле хирсанд шидам, ки ҳазор раҳмат, холаҷон. Обод бошед. Шинканӣ. Холаҷон. Ҷон. Ба хайр бошад, хеле табтон хира. Занат ба ман занг зад, ки зуд ба хона биё. Занат мегӯяд, ки аз ту ҷудо мешавам. Раҷабалӣ, ман вақташ ба ту гуфта будам, ки духтари ман тоб намеорад ба ҳар хел зиндагӣ. Салому алайкум, холаҷон, бахшиши зиёда, ки шуморо интизор кардам, хола. Занг задӣ, гуфтӣ гапи зарур дорам, давида омадам. Холаҷон, ман фикр мекунам, ки дар қади кӯча суҳбат кардан он қадар хуб нест. Мерафтем, як сар як пиёлачой мешидем, бо беҳтарин мешид, суҳбат мекардем. Мешинем ҳоли як рӯзи дигар. Холаҷон, рости гап, ман хеле фикр кардам суханои шуморо дар бораи Нозанин. Гуфтем, ки мақсад эрка калон шудагиай, ҳама ҷиҳата ман фикр кардам. Хулосаи ман, холаҷон, аниқай, фақат розигии шумо бошад. Ман медонам, ки Нозанин чӣ мехоҳад, ман медонам, ки дар зиндагии Нозанин чӣ хел калон шудагиай, ҳама ҷиҳата мефаҳмам, медонам. Хулосаи худ ман бировардам, хола. Ман дигар интихоб надорам, ягона интихоби ман Нозанинай, хола. Раҷабалиҷон, ман медонам, ки ту қалби покиза дорӣ, ишқи ту самимӣ аст. Ман медонам, ки ту дар зиндагӣ марди боғайрат ҳастӣ. Лекин медонӣ чӣ, Раҷабалӣ, духтари ман, ӯро ман тавлид кардам, ӯро ман калон кардам, тарбия кардам. Духтари ман камтарак эрка аст. Шояд дар зиндагии шумо мувофиқ наояд, шояд дар зиндагии ту тоқат карда натавонад, шояд дар камбудию пастию баландии зиндагӣ тоб наорад. Ман аз ин чизаш метарсам, ки пагоҳ ту дар зиндагӣ ё духтари ман азоб накашед. Холаҷон, ман хулосаама бировардам, фақат розигии шумо, холаҷон, дар корае, ки ман хонаводаама равон кунам. Майлаш, агар ту розӣ бошӣ, манам розӣ. Хай, хонаводатона равон кун, мо интизори шумо, дари мо барои шумо кушода. Хуб, раҳмат, холаҷон. Хай, хонаводатона равон кун, мо интизори шумо, дари мо барои шумо кушода. Раҷабалӣ, духтарамро ман таваллуд кардам, ман тарбия кардам, ман калон кардам, вале намедонам, ки барои чӣ ин қадар духтари ношукр аст, барои чӣ ба қадри меҳнату заҳмати ту намерасад, ман намедонам. Мегӯяд, ки ман ҷудо мешавам, мехоҳад, ки ду фарзанди нозанинашро бепадар кунад, ятим кунад. Ман дигар намедонам. Ман ҳамаашро ба ту гуфта будам ку, Раҷабалӣ, духтари ман тоб намеорад ба ҳар хел зиндагӣ. Медонӣ, дилам барои меҳнати ҳалоли ту месӯзад, ки ту меҳнати ҳалол мекунию зану фарзандонатро мехӯронӣ, вале духтари ман ба қадри меҳнати ту намерасад. Холаҷон, рости гап, ман чӣ гуфтан ман намедонам. Мо бояд шукргузор бошем, холаҷон. Хона надоштем, соҳиби хона шидем. Фарзанддор набудем, худоро шукр, соҳиби ду фарзанди нозанин шидем. Инсонҳо орзу мекунанд, ки чунин фарзандҳои нозанин дошта бошанд. Инсонҳо орзу мекунанд, ки як кулбаи хуб дошта бошанду дар зери кулбашон зиндагии хуб дошта бошанд. Ман мошинам бишум, холаҷон, худтон медонед, ки меҳнати ҳалол мекунам, дуздӣ намекунам, хона як каса намезанам, хона як каса вайрон намекунам. Меҳнат мекунам, нони ҳалол меорам, ки фарзандои ман, зани ман, мақсад, нони ҳалол бихӯрад. Медонӣ, холаҷон, ман бо тамоми ҳастим, бо тамоми вуҷудам, бо тамоми қувваву нерӯм барои хушбахтии занам имрӯз меҷангам, меҳнат мекунам. Не ки имрӯз бубин, зани ношукри ман даст ба замона дода, бо ман меҷангад, оилаи маро пароканда карданиай, оилаи маро вайрон карданиай. Занак, фаромӯш накар, ман ҳеҷ маҳал ду фарзанди нозанин ман Ятим карданӣ нестам. Ду фарзанди нозанин ма муҳтоҷи рӯи дари янга, муҳтоҷи рӯи дари хола, муҳтоҷи рӯи амаку дигару дигар карданӣ нестам, занак. Мефаҳмӣ? Меҳнат мекунам, номус мекунам, нанг мекунам, леки зиндагима пароканда намекунам, зиндагима вайрон намекунам. Мефаҳмӣ, занак? Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинон. Фаромӯш накунед, чӣ хеле ки шумо наворро тамошо кардем, аз шумо чӣ мера, бародаро? Фақат як дона лайк, ана дар комментария як сухани хуб ва ногуфта намона, подписаться ро фаромӯш накунед. Ҳатман дар канал подписаться кунед. Иншааллоҳ, ки наворои хубу тарбиявия мо пешкаши шумо мегардонем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.